салом алейкум дӯстони азиз, салом мега бародарон. Ман ҳастам бо шумо доктор Берӯз. Ҳамеша насиҳати хонавод бошед. ҳамин канале ки дидӣ бидро подписатсия кун, лайк бизор, чунки дигарро бинанд. дӯстони азиз, бисёр бародарон савол медиҳанд ки ака ҳамин конкурса ё ки ин барои чия? Бародаро азиз, ин конкурс нест, ин барои бунёди больницае. мо ҳамчун билет кардаги ҳастем. вақте ки худат аймон мехарид 1000 рубли расид, 1300 дона масалан бар ивазаш падарка дода мешавад барои рӯҳболида кардани шумо. ман тасмим гирифтам ки ҳамин больницачаама букушам, масалан барои бародароне ки мисол камбизоатан шудан дастгиришон кӯмак кунам. Ман ягон нияти дигар надорам. нияти ман фақат тобат кардан, оператсия кардан. ман дар видеонаворӣ дар ютуб мебинам, бисёр бародарон збор мекунанд, пул ҷамъ мекунанд ва мераванд масалан дигар давлатҳо мебаранд, табобат мекунанд. дӯстони азиз, ҳамун оператсияро ҳамун кардан метавонем. ҳамчун бародарон ба қуввате дорем ки бовар ки любой намуд американс, германс, любойша оператсия мекунанд, ҷарраша мебаранд. аз ҷумла худмон ҳамчунин хеле оператсияро кардан метавонем. дӯстон, дастгирӣ кунед, кӯмак кунед, билетонро савдо кунем иншоалло. ҳам кӯшиш мекунем дастгиритон кунем, кӯмактон. ва касоне ки аз ман билет мехаранд, табобатош иншоалло бепул мешавад. дар мо корҳои мушкилиҳо бисёр меояд, вале манам кӯшиш кардастам ки масалан ҳамин корро буд кунам. дар ютуби тоҷик як навигарӣ ба вуҷуд ояд. ман рӯзгар ягон кори ғарз ҳамин духтурим дигар ягон кори дигар аз дастам намебиёяд. ва барои ҳамин дӯстон илтимос як ғайрат кунед, кӯмак кунед. илтимос ба он бародарони ман расонаистам ки бародароне ки масалан дар комментария гапҳои қабih менависед, инҷа ҷои шумо нест. ҷои шумо дигар ҷоя, ҳамуҷо рафта комментариёто нависед, хеле гапҳои қабih нанависед. агар ман сазовори ҳамун гапҳои гандаи шумо бошам, бигзор нависед, лекин ман сазовори гапҳои гандаи шумо нестам. барое ки масалан дар вақти коронавирус то ҳозирам, дар вақти коронавирус бовар ки бахшиши зиёд зора мекардем, ака доктор биё мерафтем хизматонам мекардем ва ҳозир бошад гапҳои ганда менависед. раҳмати калон, ба ҳамин қасам раҳмати калон мегӯям. дуруи дастгир кунем бародарон, ки ин суханои ман ба он бародарои тааллуқ дорад ки бародарони муъмини мусулмони меҳрубон ҳастанд, дастгирӣ мекунанд, ҳама вақт дастгирӣ карда истоданд. ба он бародарон хай дар ҳама ҷо бародарон масалан медонем ки хизмати хушрасандозӣ, яъне ҳамин як бор хизмат кунед, кӯмак кунед. бовар ки аппаратура надорам, ҳамин қадр кӯшиш мекунам ки як аппаратура ба даст биёрам, ҳамин бародарон кӯмак кунем. бародароне ки хайрхоҳ ҳастед, аз шумо эҳтиромона хоҳиш дорам ки хай як дастгирӣ кӯмак кунед, иншоалло пулотонро бармегардонем иншоалло. рост гап ҳамин нав як аппарат рост гап бародаро ба мо чиз карданд, пешниҳод карданд, тариқи рассрочка зурум нарасид, ба он хотир дигар нагирифтам. дӯстони азиз, як хизмат кунед, ҳамин қадр дастгирӣ кунед, кӯмак кунед, иншоалло хайри ҷорият ба шумо савобш меравад. бовар кунед, хайри ҷорият савобш меравад. барои ҳамин барои билет номери 915 Сбербанк WhatsApp ҳаст. билет 2000 дар WhatsApp чек шаровон мекунӣ. иншоалло ки ном фаъолиятам менависем. вақте ки мо куш шудем больницара, уҷа аллакай миёи табобатот бепул мешавад. ва гуфтанӣ ҳастам ки дӯстони азиз, ҳозир фақат дар метро Лубно қабул кардастем. фақат ҷои ман нест, ҷои мисол бародарони Озарбойҷон аст. дар онҷа мисол хай ҳамкорӣ кардастем хатишон. всё равно инҷа клиникаро ай больница фарқ кардан тонем бародарон. дастгиритон мекунем, любой хел оператсия мекунем бо нархҳои арзон. нархҳо мисол арзон ҳастанд. ба фикрам ки ин гап соҳибша меёбад ки мисол ба он бародарони муъмини мусулмон аст, иншоалло кӯмак мекунанд. як худои мутаол як нигоҳ мекунад ки як бародари хайрхоҳ пайдо шуд, мегӯяд ки доктор ин ҳама дастгирӣ мекунам, кӯмак мекунам. аллони гап бошад, насиҳати хонавод бошед.